бинои баландношунаи истиқоматӣ дар кӯчаи айни 9 ноҳияи Шоҳмансур бо саҳми соҳибкори ватанӣ Абдурасул Мирзо Каримов бунёд мегардад. иншоот аз 18 ӯйшуна иборат буда рафти корҳои сохтмонӣ дар он рӯз аз рӯз бо истифода аз имконоти мавҷуда вусъат дода мешавад. бинои баландношунаи истиқоматӣ аз 2 блок иборат буда масоҳати умумии иншоот 1330 метри мураббаъро дар бар мегирад. корҳои сохтмонӣ дар иншоот моҳи январи соли равон оғоз гардида имрӯз бинокорон дар ӯйшунаи ҳафтуми он ба корҳои сохтмонӣ машғуланд. бинои хуштарҳи замонавӣ аз 244 ҳуҷраи 1, 2 ва 3 хонагӣ иборат буда дар ошинаҳои 1 ва 2 он марказҳои савдо бо ҷойгиронии нуқтаҳои фурӯши маводи ниёзи мардум пешбинӣ гардидааст. дар таҳхонаи бино таваққуфгоҳи замонавӣ барои воситаҳои нақлиёт низ дар назар дошта шуда барои ҷалби фарзандони истиқоматкунандагон ба солимгардонӣ ва обу тоби бадан майдончаи варзишӣ низ бунёд мегардад. мо кӯшиш мекунем ки дар муҳлати муайян карда шуда бинои истиқоматиро ба истифода спорим. барои истиқоматгардон бо шароити баланд дар майдончаи варзишӣ сохта мешавад. маркази савдо дар ӯшона якум дуюм ва бо нуқтаҳои фурӯшӣ истифода дода мешавад. корҳои сохтмонаш ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди манзили нав вазифа дорад. дар корҳои сохтмонӣ бинои баландношунаи истиқоматӣ 35 нафар бинокор бо ҷойи кор ва маоши хоб таъминанд. бино ба иттилои масъулини ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди манзили нав дастрасии саривақтӣ ба масъулаи сохтмонӣ имкон додааст ки корҳои бунёдӣ дар иншоот тибқи нақшаи таҳризӣ гардида мувофиқи матлаб амалӣ карда шавад. сифати корҳо ва риояи қоидаҳои бехатарии сохтмонӣ низ дар иншоот зери назорати пайваста қарор дорад. аллакай корҳои сохтмонӣ дар ошинаи ҳафтум рафта шудааст. дар сохтмон зиёда аз 35 нафар коргарон кор мекунанд. ҳамаи қоидаҳои бехатарӣ ба айнобат гирифта мешаванд. авҷи созандагиҳо дар пойтахти мамлакат шаҳри душанбе идома дошта барои сокинону меҳмонон муосиртарин шароити кору фаъолият фароҳам карда мешавад. дар пойтахт дар асоси нақшаҳои пешбинӣ гардида то 30-солагии истиқлоли давлатии иншооти зиёд дар соҳаҳои гуногун сохта ба истифода дода мешавад ва сокинони шаҳри душанбе ин ҷашни бузурги миллиро бо дастовардҳои беназир истиқбол хоҳанд гирифт. Сафархуҷа Ризозода, Баҳриддини Мирзоалӣ, Душанбе, Хабар.